ҳафтаи равон низ қурби доллар дар нисбати сомонӣ пули миллии Тоҷикистон як бора ҷаҳид ва ин ҳафта низ бо ҷаҳиши доллар оғоз шуд ва тавре мебинем дар аксар нуқтаҳои саррофии шаҳри Душанбе хариди доллар умуман ғайриимкон аст. Бисёре аз шаҳрвандон мегӯянд ки онҳо ба ҳеҷ қимате имкон надоранд доллар бихаранд аз нуқтаҳои саррофӣ ва мушоҳида мешавад ки дар бисёре аз саррофиҳо сутуни фурӯши доллар умуман холӣ аст ва саррофиҳо мегӯянд ки онҳо дар ҳоли ҳозир доллар надоранд. вале дар ин ҷо тавре мебинед дар таблои нуқтаи фурӯши асъори марбут ба агроинвестбонк қурби $100 амрикоӣ бар ивази 710 сомонӣ харидорӣ мешавад ва бар ивази 735 сомонӣ фурӯхта мешавад. намедонам ин ҳозир пурсидем доллар дорем мегӯянд надорем мегӯянд. шумо ин ягона ҳамин нуқтаи саррофӣ аст ки пурсидед ё ки дигар ҷошам пурсидед? Не, фақат ҳамиша ҳозир пурсидем мегӯяли ҳеч ки насупорида. оғози пурсидем ивази асъора нархи $100 иёлоти муттаҳидаи амрико 725 сомониро алиш иваз мекунем, агар фурӯшем гуфтан 730 сомон. меган 740 чанд сомон тан 50 чанд сомон. хак барои худ мо ин доллар ягон чи надорад. Тоҷикистон ба доллар кор намекунад. худ мо дар основной ами российский. курси российский хеза беҳтар аст. бачаҳо ҳам дар Россия кор мекунанд. мебинанд инҷа барои ҳамин хидмат. ҳафтаи гузашта низ қимати $1 амрикоӣ дар бозори арз аз 30 то 40 дирам боло рафта буд. қурби доллар дар муқобили сомонӣ аз моҳи сентябри соли 2014 ба ин тараф аз 5 сомониву 15 дирам то инак 7 сомониву 40 дирам, яъне ҳудуди 40% боло рафтааст. иқтисоддонҳо коҳиши қурби сомониро беш аз ҳама натиҷаи таъсири буҳрони иқтисодӣ дар Русия медонанд ки боиси ба ҳисоби доллар беш аз 32% коҳиш ёфтани ҳаҷми пулҳои интиқолии муҳоҷирони тоҷик аз Русия ба Тоҷикистон шуд. ҷаҳиши доллар дар баробари сомонӣ дар як ҷаласаи вежа бо ширкати ҷамшед нурмуҳаммадзода раиси Бонки Миллӣ ва масъулони ташкилотҳои қарзӣ низ ахиран баррасӣ шудааст. аммо нурмуҳаммадзода каммасъулиятии раҳбарони ташкилотҳои қарзӣ ва сӯистифодаи кормандони нуқтаҳои мубодилаи асъорро аз иллатҳои болоравии қурби доллар дар баробари пули миллии сомонӣ хонда ба бонкҳо ҳушдор дод ки дар сурати ба таври сунъӣ боло бурдани қурби доллар онҳоро ҷаримаҳои калон интизор аст. инак ба марзи 7 сомониву 40 дирам расидани қурби доллар нишон медиҳад ки ин ҳама қуллаҳои қаблан фатҳ кардаи доллари амрико дар бозори асъори Тоҷикистон истгоҳи ниҳоӣ набудааст.